расман муҳориба дар вазни нимёна UFC байни Ринат Фахриддинов бо рекорди 21-1 ва Элизеу дос Сантос бо рекорди 24-7 рӯзи 4 октябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай рӯзи 26 август турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангвари вазни ним сабуки UFC Макс Холлоуэй ва корейский зомби вомехӯранд ва шаби гузашта аввалин муҳорибаи рӯбарӯи онҳо баргузор гардид. турнир рӯзи 26 август аз соати 12:00 ба вақти Москва ва 14:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мо рӯзи турнир дар телеграм-канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описанияи видео. ҷангвари шотландии UFC Пол Крейг гуфт ки Алекс Перейра сазовори муҳорибаи унвонӣ нест ва гуфт ки кӣ сазовор аст ки барои камарбанди вазни ним вазнини UFC муҳориба гузаронад. ман медонам ки Магомед Анкалаев дар муҳорибаи охирони худ ғалаба ба даст оварда натавонист, аммо барои ин чиз ӯро фаромӯш кардан дар кор нест. Анкалаев шахсе ҳаст ки ҷангварони вазни ним вазнин аз ӯ метарсанд ва ман муҳорибаи ӯро зидди Ирҷи Прохаска барои камарбанди вазни ним вазнин дидан мехостум. ман фикр мекунам ки Алекс Перейра набояд ки барои камарбанд муҳориба гузаронад, махсусан баъди муҳорибааш зидди Ян Блахович ки ӯ ба як азоб ғалаба ба даст овард. ба назари ман барои камарбанд бояд ки Анкалаев зидди Прохаска муҳориба гузаронанд, гуфтааст Крейг. хотиррасон мекунем ки чемпиони вазни ним вазнини UFC Ҷамал Хил осеб гирифт ва камарбанди худро озод кард. киҳо акнун барои камарбанди ӯ муҳориба мегузаронанд ҳозирашда маълум нест. ба фикри шумо дӯстон, кӣ бояд барои камарбанд муҳориба гузаронад? Магомед Анкалаев зидди Ирҷи Прохаска ё ин ки Алекс Перейра зидди Ирҷи Прохаска? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки худи ҳозир любой ҷангварро шикаст дода метавонад. ҳатто ҳозир ман ҳоло ҳам боварӣ дорам ки любой касро дар ҷаҳон шикаст дода метавонам ва одамон фаромӯш мекунанд ки барои чӣ ман карьераи худро ба анҷом расондум. ман ин корро аз рӯи сину сол накардум. ман падарамро аз даст додам ва бе ӯ ҷангидан намехостум. ана барои чӣ ман карьераи худро ба анҷом расондум, на ин ки аз сабаби сину сол. ман ҳозир 34 солаам ва ман аз лаҳзаҳои таваллуд шудани худ қувваозмоӣ кардан мехостам, аммо ман нияти баргаштан надорам. барои ин чиз бисёр сабабҳо ҳастанд, аммо дар аввал ваъдаи додаи ман ба модарам аст. барои ҳамин ман аниқ бар намегардам, гуфтааст Нурмагомедов. ҳамчунин Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки аз байни 29 рақиби ӯ зарбаи кадомаш аз ҳама вазнинтар буд. Ҷастин Гейҷи зарбаҳои ӯ ба монанди мошини боркаши калон аст ва вақте ки ӯ аз ҳама зарбаи сахти худро ба ман зад, ман ба ӯ гуфтам ки ҳамаи кори метонистагии ту ҳамин аст ва ин чиз нақши калонро бозид, чунки рӯҳан ин чиз таъсир мерасонад, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, ба фикри шахсии шумо агар худи ҳозир Ҳабиб Нурмагомедов баргардад, ӯ чунин ҷангварон ба монанди Александр Волкановский, Чарлз Оливера ва Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад ё не? метавонем фикротонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, хабари хуш барои шумо. мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи Паҳлавон. акнун шумо метавонед ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои ватсапи дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи Паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.